Ассалому алайкум дӯстони меҳрубон. Ҳамин видео 1 дақиқа аст, 1 минут яъне. Иншаллоҳ ахири моҳ сафар дорем ба хонаи Худо. Касе мехоҳад ки иншаллоҳ ҳамроҳи мо баравад, мо ҳеҷ кане ҳастем, як бандаи пургуноҳ мехоҳем ки ҳамроҳи ширкати Замзам умра иншаллоҳ бародаро бурем, хидм мегирем мебаратон иншаллоҳ. Бародаро азиз, ҳамин рақамҳои 1673 занг бизанед, яъне акай Ҳасан. 7 кас ё 5 кас дига мондагиай. Ина видео 1 минута илтимос. Кадмит ҳармат иззат мекунем, хоҳиш мекунем. Ман блогерам, блогер. Лайк бомуне, комментарий. Ман барои комментарий лайк намебарам. Просто навор камтар пеш мера. Барои ман блогерам, блогер. Бародарҷон азиз, амин навора панкне. Касе ҳаҷ умра мерава, $1300 бе хурду хӯрок, $1600-1500 ба хурду хӯрок. Гаснисон наздик пеши хонаи Худо дар Макка, дар Мадина боша, пеши масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Мерем иншаллоҳ, меем шароито бомба, хурду хӯрок, ҳама шведский стол. Ина рақамо 1 минута дастгирӣ кине ку як ҳармати иззат аст нишон бите бародари раҳмат.